дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. тоҷикистон боз ду нав ваксинаи зидди коронавирусро дастрас кард. хонандагони тоҷик дар Ал-Фархонӣ соҳиби 7 медал шуданд. парвандаи ҷавони тоҷик барои латукӯби пизишк додгоҳӣ шуд. таҳдид то 5 соли зиндон. голи Роналдо овари президент олами футболро ба ҳайрат меорад. Уилбур Смит, нависандае ки китобҳояшро ба ҳамсари тоҷикаш мебахшид, даргузашт. ҷумҳурии тоҷикистон боз 369 000 воя ваксина алайҳи бемории коронавирус дастрас кард. дар зимни иҷрои барномаи ковакс ба тоҷикистон боз 369 000 воя ваксина алайҳи вируси COVID-19 фиристода шуд, хабар медиҳад вазорати тандурустии кишвар. ба иттилои манбаъ, шаби 14 ноябр ба ҷумҳурӣ 192 000 воя ваксинаи AstraZeneca ва 117 000 воя Pfizer-BioNTech ворид гардида, ки намояндагони ин ниҳод онҳоро дастрас карданд. илова бар ин вазорат хабар дод, ки субҳи санаи 15 ноябри соли равон ҷумҳурии Латвия ба Тоҷикистон 60 000 воя ваксини AstraZeneca-ро ҳамчун кӯмаки ба шаҳрдӯстона ирсол кард. мавриди зикр аст, ки дар Тоҷикистон ҳоло ба хотири пешгирӣ аз панҷшавии коронавирус маъракаи ваксиназанӣ идома дорад. хонандагони тоҷик аз олимпиадаи байналмилалии Ал-Фархонӣ, ки бори нахуст дар ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор гардид, ба 7 ҷойи ифтихорӣ сазовор гардиданд. ба иттилои вазорати маорифи Тоҷикистон, олимпиадаи мазкур аз 7 то 12 ноябри соли ҷорӣ миёни хонандагони 18 давлати дунё аз ҷумла Тоҷикистон, Русия, Беларус, Қазоқистон, Озарбойҷон, Арманистон, Туркманистон, Қирғизистон, Умон, Туркия, Қатар, Миср, Кувейт, Либия, Малайзия, Нигерия, Сенегал ва Таиланд баргузор гардид. дар олимпиада аз ҳар давлат ду дастаи иборат аз 8 хонанда ва 4 роҳбар иштирок намуданд. манбаъ меафзояд, 8 нафар хонандаи тоҷик сазовори 7 ҷойи ифтихорӣ аз ҷумла 1 медали тилло, 2 нуқра ва 4 биринҷа гардиданд, ки дар миёни кишварҳои иштирокчӣ пас аз давлатҳои Русия ва Қазоқистон мақоми сеюмро соҳиб гардиданд. ёдовар мешавем, ки аз 31 октябр то 7 ноябри соли ҷорӣ дар шаҳри Анталияи Туркия низ 13-умин олимпиадаи байналмилалӣ аз фанҳои математика, физика, кимиё, забони англисӣ, ҷуғрофия, биология, таърихи ҷаҳон, ҳифзи муҳити атроф, рассомӣ ва сайёҳӣ баргузор гардид. дар ин олимпиада хонандагон аз Русия, Қазоқистон, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Туркия иштирок намуданд. аз Тоҷикистон 93 хонанда иштирок карда ва сазовори 68 ҷойи ифтихорӣ, яъне 20 медали тилло, 22 медали нуқра ва 26 медали биринҷа гардиданд. додгоҳи Нижневартовск парвандаи марди 29-солаи тоҷикро, ки дар авбошӣ бо истифодаи зӯрӣ айбдор мешавад, баррасӣ мекунад. дар ин бора расонаҳои маҳаллӣ бо такя ба мақомоти тафтишотӣ хабар доданд. додситони айбномаро тасдиқ карда ба додгоҳ ирсол намудааст. ба иттилои расонаҳои маҳаллӣ ба муттаҳам ҷарима, корҳои ислоҳӣ ва ё маҳрумият аз озодӣ таҳдид мекунад. ин банди моддаи кодекси ҷиноӣ то 5 соли маҳрумият аз озодиро пешбинӣ кардааст. ҷавони 29 сола дар рафти тафтишот ҳақ надорад манзили зисти худро тарк кунад, наметавонад бидуни иҷозаи муфаттиш бо шоҳидон суҳбат ва аз воситаҳои алоқа аз ҷумла интернет истифода кунад. бар асоси наворе, ки қаблан мақомоти тафтишотӣ нашр карданд, муттаҳам дар латукӯби табиб узрхоҳиро рад карда гуфтааст, ин пизишк ба ҳамсараш хушомад задааст, ки қобили қабул нест. инчунин бар асоси видеои бозпурсии ҷавони тоҷик, ӯ мегӯяд табиб аз ҳамсараш суол кардааст, ки чаро ин ҷуволҳоро ба бар кардааст, ки ба гуфти ӯ берун аз салоҳияти пизишк мебошад. ин марди 29 сола зодаи Тоҷикистон буда 8 соли қабл шаҳрванди Русияро гирифтааст. аз пизишки ҷабрдида дерматолог Владимир Жернаклеев ном бурда шудааст. бар асоси гузоришҳо ба назди ӯ зани 30 солаи ҳиҷобпӯше омадааст, ки ниёз ба муоина доштааст. ба навиштаи расонаҳо, нахуст зан нахостааст, ки ӯро мард муоина кунад ва табиб ба ӯ тавсия додааст, ки ба роҳбарият муроҷиат намояд. дар ниҳоят зан розӣ шудааст, ки Жернаклеев ӯро муоина намояд ва қисме аз шикамашро дидааст. баъди рафтани зан ҳамсараш, марди 29 сола, вориди утоқи духтур шуда, бо иттиҳоми он, ки шиками ҳамсарашро пизишк дидааст, мушт барои ӯ задааст, навиштанд расонаҳо. Жернаклеев изҳор доштааст, ки дар таҷриба беморони зиёди мусалмонро муоина кардааст ва чунин қазия ба сараш бори аввал омадааст. ин ҳолат баъди расонаӣ шудан вокуниши зиёдро ба бор овард ва роҳбарияти кумитаи тафтишотии Русия гуфт, таҳқиқи қазияро зери назорат мегирад.
президенти туркманистон Қурбонгулӣ Бердимуҳаммедов ба майдони футболи хурд баромад. Рақибони роҳбари давлат вазирони кишвар буданд. гурӯҳи хроникаи Туркманистон дар телеграм қайд мекунад ки бозӣ дар яке аз маҷмӯъаҳои варзишии шаҳри Туркманбошӣ баргузор шуд. дар навор ҳам худи бозӣ ва ҳам тамрину омодагӣ ба бозӣ сабт шудааст. ҳар нафар пеш аз вориди толори варзиш шудан аз санҷиши коронавирус гузаштааст. сипас Бердимуҳаммедов бо мояи шахсан дасти вазиронро зидди уфунӣ кард. дар рафти бозӣ Туркманбошӣ ба дарвозаи ҳариф тӯбҳоро моҳирона равон мекард. вазирон бо мушкилӣ ҳамлаҳои Бердимуҳаммедовро ба дарвоза дифоъ мекарданд. пас аз анҷоми бозӣ роҳбари давлат ба хабарнигорон аз асосҳои дурусти тамрин бо таҷҳизоти гуногуни варзишӣ нақл кард. ба гуфтаи президенти ҷумҳурии Туркманистон ҳадди аксари саломатиро метавон бо рӯй овардан ба варзиш ба даст овард. қаблан Бердимуҳаммедов зимни сафари корӣ ба яке аз навоҳии наздики Ишқобод маҳорати тирандозиашро низ аз тариқи тапонча нишон дода буд. муаллифи даҳҳо асари таърихӣ ва моҷароӣ дар синни 88-солагӣ дар канори ҳамсари тоҷикаш даргузашт. тавре дар сомонаи расмии нависанда гуфта шудааст марги ӯ нобаҳангом будааст. субҳ ӯ дар хонаи худ дар Кейптаун ба ҳамсараш нисо мехонду ӯ менавишт, таъкид шудааст дар сомонаи расмии нависанда. ӯ ҳамчун қаҳрамонҳои китобҳои худ дунёро тарк кард. ногаҳон пас аз як рӯзи китобхонӣ ва дар канори ҳамсари дӯстдоштаи худ Моҳинисо Раҳимова, Уилбур Смит китоби охирини худро ба ҳамсари меҳрубони тоҷикаш бахшидааст. ӯ дар ин китоб ки тоза дар Итолиё нашр шудааст, дар паёме ба ҳамсари маҳбубаш дар саҳифаи аввали ин китоб навиштааст: ту қалби манро шифо ва ба ман нерӯи артиш додӣ. Ташаккур ба ту ки маро такон додӣ то беҳтарин нависанда шавам. Моҳинисо Раҳимова соли 2000 дар яке аз мағозаҳои китобфурӯшии Лондон бо Уилбур Смит шинос мешавад ва баъдан дар Кейптаун бо ҳам издивоҷ мекунанд. Моҳинисо ки зодаи Тоҷикистон аст, он вақт донишҷӯи ҳуқуқшиносии донишгоҳи Маскав будааст. Моҳинисо аз шавҳари машҳураш 39 сол ҷавонтар мебошад. Уилбур Смит ҳамчун муаллифи бисёре аз асарҳои таърихӣ ва моҷароӣ машҳур буд. китоби аввалини ӯ ки машҳураш кард дар соли 1964 ба нашр расидааст. китобаш вақте ки шерҳо баз мекунанд унвон дошт. асарҳои ин нависанда ба 30 забони мухталифи ҷаҳон тарҷума шуданд. китоби охири ӯ Садои зоғ ном дорад. сомиёни азиз, бо умеди тансиятиву хонаводаи ҳар яке шумо худоҳафизӣ мекунем. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.